кӯдак будем ҳами туё ки мешидан кампирот ҷамъ мешидан хеш таборо деги калона монда ҳамина мекардан. хай мо дида будем бо мурури замон худмон ки оиладор шидем ҳамина ай дидагиёмон ба дар хонаҳои худмон бо дар идо истифода мебарем. ассалому алайкум бинандагони муҳтарами оинаи нилгун. Ман ороста абдуллоева аз шаҳри бохтар. Ман имрӯз барои шумо тарзи тайёр кардани ҳавлои тӯйиро нишон медиҳам ки аввалҳо мо барои ҳамин ҷашну маросимҳои тӯйимон барои домод ё арӯс ҳамин хел ҳавлоро тайёр мекардем. як коса оби хунука мегирем, баъд камакак намак мекунем, нами орда меандозем дута, 1 кило шакар, 1 коса об, 2 тарелка орд. Ина мо ино омода кардем тамом. Анамиқа шакара дар оби ҷӯшомадагӣ ҳал мекунем. Ана шакар ҳал шуд. мо аки инра бурда дар дег дар 1 литр шакар 1 литр об баъд 1 литр руған ба тайёр мекунем. И омода шуд. Аки чиёмона ҳозир ба сари дега мерем. барои ин мо 1 литр бо руған мегирем. ами хамири омода кардагимона дар равған меандозем. равған бояд аввали дохтан гарм набошад, доғ набошад ки ин ҳами арараш кардем, баъд якҷоя ки кардем, баъд алоба сар медиҳем. ҳамира то сурх шиданша ҳамин хел мо лад медиҳем. ина то ҳамин тайёр шиданша лад додан мегирӣ ки тагиш насӯзад, тагиш начаспад. кӯдак будем ҳамин туё ки мешидан туёи ман апомон хеш таборо мешидан ҳамин зана кампирот ҷамъ мешидан хеш таборо деги калона монда ҳамина мекардан. хай мо дида будем хай бо мурури замон худмон ки оиладор шидем ҳамина ай дидагиёмон ба дар хонаҳои худмон бо дар идо истифода мебарем. ина бисёр хеле хай бо мо ҳам истифода бурда бо фарзандомона ёд додестем келинора хай духтаракое ки ба шавар мебироянд мо хай мегем ки биёем бинен ёд бигирен дар зиндагӣ хутонда дар кор мешаванд. ина ҳавло ҳозир қариб омода мешавад. ина қариб ки шид. ана вақте ки ҳамин ор дар даруни ҳамин руған ҳамин хел чӣ кардем ина баъд рангша мана хеле мешавад. баъд ҳамира диде ки хамир буд ҳамин хамир дар ҳамин даруни ҳамира ҷӯшондем лад додем ҳамин хел об шуд. ин ҳавлои мо мисол дар 4-5 соат тайёр мешавад. қандовша ки рехтем ина мекӯбем. ҳавлоя мо мебардорем. мо ина дар табақҳои калони ҳамин хамир мекардагӣ мегирем, мебарем
ин омода сохтем. ҳавлои мо тайёр шуд. ҳамин ҳавлои моро ҳар кас бо таби дили худаш. Мисол медонам ки бо мавиз, бо чормағз майда кунам бихӯрам, бо ҳамино бо мағзу бодом ҳам мешавад хӯрда. хай ҳар кас ҳамин хелина марҳамат бигирен, хонаи думод бирен.